сири зебогии занҳо рӯйҳои бедоғ орзуи доштани ҳар як зан аст. Ман имрӯз ба шумо крем доктор Карриеро аз компанияи Faberlic пешниҳод мекунам, ки ин проблемаҳои рӯи шуморо бартараф мекунад. бисёриҳо савол медиҳанд, ки як дона крем гирифтем фоида накард. Албатта ҳар як чиз тарзи дуруст истифода бурдани худашро дорад. ман ба шумо тавсия метиҳам, ки вақте як чизеро барои табобат мегиред, ҳатман комплект гиред, чунки пӯсти рӯй беҳад нозук, инҳо андар якдигар кӯмак мекунанд, ки проблемаҳои рӯи шумо бартараф шавад. гел для умывания, ина ба ҷои собуни истифода мебарем, ҳатман метавонед ки истифода баред. баъд аз шуштани гел мо аз ласон истифода мебарем. ин боқимондаи жирҳое ки дар пӯсти мо ҳаст бартараф мекунад. пас аз ин крем антиакне дила лица, яъне ки барои наракҳои рӯи мо, нарак мекием, приш мекием, ҳар гуна клиентҳо мепурсанд ба забони худашон. нигоҳ кунед, пас аз истифодаи ин крем ҳатман аз инаш истифода баред. ҳар рӯз дар якдигарам истифода бурда метавонед, дар алоҳидагӣ ҳам истифода бурда метавонед. ин кремҳо ба шумо кӯмак мекунад, ки наракҳои рӯи шумо гум шавад ва доғҳои рӯи шумо бенур шавад. ман худам аз ин крем тӯли як ҳафта истифода мебарам ва лишни отфизи худамро мемонам, ки беҳтарин крем аст, барои пӯсти рӯи шумо кӯмак мекунад дар ҳолати дуруст истифода бурдани ҳамин чиз. ҳатман дар вақту соати муносиб ҳама рӯза истифода кунед, барои пӯсти рӯи шумо фоида мекунад. касоне ки мехоҳанд, ки аз ин кремҳо дар хонашон дошта бошанд, пас дар рақамҳои таволии экран буда нависед. ман ба шумо дар бораи ин кремҳо ҳам маълумоти пурра медиҳам, ҳама ҷо дастсафка карда метавонем. бо Faberlic зебо бимонед.